ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ба лешкои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми дураи ватан. Ирӯз 19 январи соли 2025 Саудо ТВ навори хонаҳои Душанберо сар кард. то охир тамошо кунед. барои реклама муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона, квартира чизе доред, дар WhatsApp рӯй кунед. навори бадна дар YouTube, TikTok, Instagram реклама када ҳаракат мекунед. дар кӯтоҳтарин муддат фурӯш рекламада гузошта савдо када будем. ирӯза наворда фақат хонаҳо аз Душанбе, гирду атрофи Душанбе навор кардем. нархҳо аз 160 000 сомон сар мешавад то 300 400 000 сомона. хулас охир тамошо кунед. фикротон дар ҳамун таги комментария нависонда монед. аз куҷо то чанд сомон шумо дар хона дар кора ҳатман нависонда монед. мақсад навори баъдна Саудо ТВ бараш ма хонаи мехосатона реклама мекунад. фақат наворда чикор мекунед? лайк мезанед, дар канали Саудо ТВ подписатсия мекунед. ҳамин чӣ навори кардем ҳамаш барои шуморо то охир тамошо кунед. адресҳои хонаҳоро бо диққат гӯш кунед бачаҳо азиз. мақсад нашоти реклама ҳар каса бовар накунед. ҳар касам сум бовар када натед. дӯстон азиз, ман навора сар мекунам бачаҳо. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кулоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунед бортона. дӯстон азиз, кадоми шумо хоҳиши гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон доред, ба шумо ширкати Акаи Бахара тавсия метем ки зиёда аз 10 сол меша оиди ҳамин система кор ва фаъолият мекунанд. мошинашон комфортни мошинаи замонавӣ пашти ҳаррӯзаи соранд ва детилҳо забони тоҷикӣ, русӣ, қазоқӣ, узбекиро медонанд. ҳамчун боз граждани русия ҳастанд. мақсад аз номи ютуб канали мо Саудо ТВ занг занед, скидкатон мекунад. дӯстон азиз, нашод масъалаи одамое ки ҳуҷҷат надорен, документ надорен, шуморо ҳам мегзоранд, аз ҷои зист миёранд, мегиранд, бурда границара гузаронда меёранд. марамат занг занед. агар хоҳед ки скидка карда шавад, аз номи ютуб канали мо занг занед. ба ҳама шумо роҳи сафед хоҳонем. дӯстон азиз, и ака мега ассалому алайкум ба ҳама. замин дар кураи мада аз территорияи дӯстии Ҷиликул боша, агар нархиш мақсад сумуш бо маслиҳат мекунем, замина мехарем мега. нафароне ки аз дӯстии Ҷиликул, Эшпексатор ҳамин территория заминои фурӯшӣ дорен дӯстон, ҳамин шахсият да WhatsApp шуна рақамҳои 43 44 WhatsApp шунай метавонед занг бизанед. ҳамин ака замин кофтесай хулас мехара. одамои доштагӣ занг занед. нафарое да ки замин дар кор, эълон дар корай, ҳамин хидмат да бинависен, эълонтон мекунем дар навораи бадина бача азиз. ҳам як хонаи фархора эълон мекунем, далши ба қисми хонаҳои Душанбе мегзарем бача азиз. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ роҳим карданд ки дар ҷамоати ватан ноҳияи Фархор деҳаи Себи Сурхда қарор дорад, дар Сисолагия. хулас се дар хона, боз барои як хонага бетон рехтагӣ тайёр, плюс бо верандаш, се хона бо веранд, 5 сотиқ замин, боз барои як хонага чи бетон рехтагӣ тапа тайёр. хонара дар расм дар видео дидем кадом ҳолат, ҳамин ҳолат фурӯхта мешавад. нархша моқа қимат нест бачо азиз. дута рақамҳои дастӣ мондан, якта WhatsApp мондан. баъди тамошои навор акада занг бизанед, маслиҳат када бигирен. адресҳоро бо диққат гӯш кунед. мактаб 200 метр дур, беморхона наздик, масҷид наздик, магазин наздик. мақсад масҷидаш дар пеши хона ҳай мега. об ва свет дора. нашод масъалаи ҳуҷҷатҳо 100% ҳай. алиши ба хонае ки дар Душанбе боша мега, алиш мекунем. мақсад палаженро мебинем. хонаҳотон қимматтар боша, болои ягон сум метаака. ин ҳами хеле мақсад алиши вариант ҳам ҳастай. хеле ба нарх ба сум 230 000 сомонӣ дӯстон. касоне ки аз ноҳияи Фархор ҷамоати ватан деҳаи Себу Сурхӣ дар Сисолагӣ хона хостен, ин ҳами акада ҳозир занг бизанед, масиҳат када бигирен. хона мақсад фасон хушрӯ, ремонти замонавӣ зур кадагиай. мақсад мефурӯшанд, конкретни харидор бошанд, агар занг бизанед масиҳат кунед.
навор камтар дарозай дӯстон ускорӣ накардем. Мақсад бисёре баъд хоҳӣ шид ки бародар навора мақсад ускорӣ накунен, надавонен. Мо ҳамун хонаҳора пурра бинем дар видео. Гирду атрофша забор дора надора, чойлоби ангур дора, карот дора надора, ҳавлиёра бинем гуфтанд. хоҳиш кардам ба ҳамин хотир аз ин пас хонаҳора ускорӣ намекунем, ҳамаша сел мемонем. Тамошо кунем бачаҳои азиз. нашоти хона ҳамроҳи соҳибмулк. рақамҳои дастӣ или рақамҳои WhatsApp +7 қатъяй аз Русиян прямой занг зада метавонед дӯстон. марамат занг занед маъқул боша бигирен ша. ва дӯстон мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ, қисми хонаҳои Душанбе. Квартираи фурӯшӣ роим карданд ки дар шаҳри Душанбе дар 7 километр пеши автодромда қарор дорад. дӯстон азиз, доми 4 этажа навора дӯстон, бо диққат тамошо кунед. одамое ки дар кор ҳастен, мақсад ҳози айни ҳол стройкада ҳастен, видеора тамошо накунед. хонатон бирен, ҷои хоб бирен, ба ҳазур тамошо кунед. мо наворора барои шуморо мемонем. бо диққат тамошо кунед, адресора гӯш кунед, баъд ҳамроҳи соҳибмулк маслиҳат карда бигирен. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 7 километр пеши автодром, доми 4 этажа дар 4 ошиёна, як ҳуҷрагаи 32 метри квадрата. масъалаи документҳо садфоиза, ремонт люкс. хона ба ҳамаи шароитош. ба доллар мега $28600, ба рубл 2,620,000 рубл ки бо саудо ҳам мешавад. ба сумми тоҷикӣ 315,000 сомонӣ ов дар хона. ина марамат дӯстон, маслиҳат кунен, маъқул боша бигирен. не ки фақат навори Саудо ТВ да лайк бизанен, подписатсия кунен, фикротона дар ҳамун таги комментара ҳатман нависонда монен. хонаҳо арзонанд, қиматанд, видео маъқул шид ё ки нашид. маъқул шида боша лайк бизаненда дар ҳамун комментара нависонда монен. баъд хонаҳотона ранги ҳамяко видеонавори фасон карда роҳӣ кунен, мо навори бадна баъри одамои хонахар пешниҳод бикунем. пашти 44,000 одам Саудо ТВ да бовар карда подписатсия кардагай. мақсад раҳмат ба ҳамаи нафаре ки мора тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд. нашоти хона 315,000 сум, рақамҳои 7838 WhatsApp шунай ҳози занг бизанен, маслиҳат карда бигирен дӯстон азиз. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшии имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ роҳӣ карданд ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский районда қарор дорад. истиқлол 5 мега, замин 5 сотиқ замин масоҳат, хонаш 4 дар хона. хоб ба сумми тоҷикӣ 500,000 сомонӣ, ба доллар 46883 доллар, ба рубл 4,284,490 рубли русӣ дӯстон. ина марамат хонара шумо тамошо кунед. фақат чӣ хел камераи фасон кардан, ҳамин хел камераҳои фасон карда роҳӣ кунен, ҳамин тамошобинан роҳат кунада, мақсад
ҳамаи шароитҳои хонаҳотонро видео кунанда роӣ кунед. Модад дӯстон азиз, ремонти хона чӣ хел мебинем? фасони хушрӯи замонавӣ кардагиай. хоб масоҳати 5 сотиқ замин дорад. ноҳияи рӯдакӣ Ленинский район, Истиқлоли 5 500,000 сомонӣ. барои маълумоти пурра оиди хона дӯстон рақамҳои 905 занг мезанед ёки WhatsApp +7 913 бози бутонен занг бизанен, маслиҳат карда бигирен. 5 сотиқ замин 4 дар хона. ремонто фасон хушрӯ замонавӣ кардагиай. хулоса ки 500,000 ҳам суми кам нестай, неки ремонтошам просто зур ремонт кардагиай. мошоаллоҳ, конкретни хайдуру занг зада маслиҳат кунед. хонаҳотонро рафта хидмо навор кунем, бо хубтар мешавад. ба тамоми қонуну қоида санъати қатъӣ навор карда баъри одамои хонахар пешниҳод кунем. ихела бо фасон мешавад дӯстон. оҳан мехарем бачако. оҳан килош 2.5 то 3 сомонӣ. коробка аз 1.30 дирам то 1.80 дирам. коғази сафед 2.5 то 4 сум мехарем. кондисионер 300 то 600 сум мехарем. зил газ 53 то 12000 сум. камаз мошини калони майда мехарем. караоти дар тиреза мехарем. холодильник аз 200 то 700 сомонӣ. тинка 1 сум. алюминий 7 то 13 сомонӣ. мед ай 60 сум сар мешавад. аккумулятор мошин мехарем мега килош 4 сомонӣ. тамоми чизи кӯҳна мехарем. дар WhatsApp нависен. салафан 3-4 сомонӣ. маълумоти пурра бо WhatsApp. бачако поделиться кунен. касоне ки оҳан дорад занг занен маслиҳат кунен, мегира бача азиз. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки якҳуҷрага квартира дар соколни этаж 38 метри квадратӣ дар шаҳри Душанбе, Борбад 93 Гипраземда қарор дорад. тагхона ҳай мега. тагхона соколни этаж ноҳияи Сино. хоб якҳуҷрага 38 квадрата. хоб хона монтажи свет, шкатур, стяжка пол, тирӯзо, берун дари падез кадагиай. хона техпаспорт дора. суруға пушти деҳқонбозор назди бозори вориси Сомон, бари мактаби 91 доми 6 этажа ҳай. илтимос беҳуда занг назанед. хона дар подвал қарор дорад дар соколни этаж. маълумоти бештар дар рақами WhatsApp занг занед. нархша мега 170,000 сомонӣ ки бо муомилаи созам карда мешавад. занг занед маслиҳат кунед. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки якҳуҷрага квартира дар 4 этаж 43 метри квадратӣ. бозори назди бозори Хурока мега шаҳри Душанбеда қарор дорад. срочна савдо карда мешавад. якҳуҷрагаи 43 метри квадратаи 4 этажда. хоб ноҳияи рӯдакӣ мега Ленинский район назди бозори Хурока шаҳри Душанбе. маълумоти бештар ҳамроҳи соҳибмулк рақамҳои 5526 занг занед. нархи квартира мега 320,000 сомонӣ ки бо муомила карда мешавад. навора бо диққат то охир тамошо кунед. навор дар рӯзай қисми хонаҳои Душанбе ҳоли боз зиёдтаракай. то охир тамошо кунед бача азиз.
мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 4 ҳуҷрага масоҳати 8 сотиқ замин, ҷамоати Султонобод, ноҳияи Рӯдакӣ. хоб деҳаи Гулоб хонаи фурӯшӣ 8 сотиқ замин дорад. хоб 4 хонага, баня, кухнӣ, мақсад ин чизо мега ҷудо кадагӣ ҳастанд. ҷудо мақсад дар дохили хона нестанд, аддениян. хоб ремонтҳои хона мақсад мебинем бад нест дӯстон азиз. нархшам нархи бад нест. 250 000 сомон нархи хонае ки дар ноҳияи Рӯдакӣ ва ҷамоати Султонобод деҳаи Гулобда қарор дорад. худотон бо маълумоти пираша занг зада ҳамроҳи соҳибхона бигиред дӯстон азиз. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар сеюм ошёна 30 метри квадратӣ як ҳуҷрага, ноҳияи Фирдавсӣ пеши идораи Рахш таксӣ шаҳри Душанбеда қарор дорад. хона ҳамин ҳолат ҳамин состояние кардагӣ. хоб сеюм ошёна мега обсвет ҳастае, оби гарм дорад, доимияй. хона дар назди ТЭЦ мега пеши идораи Рахш таксӣ ки бо нархи 335 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. муомилаи созам карда мешавад. хонаҳо ремонтҳошон бад нест, пасон хушу замонавӣ кардагӣ. нафаре лозимае ки хонара бихарада зиндагӣ канад. хел масъалаи алиши арзон мешава, хел масъолаи чӣ нагуфтиян, кредит метиян наметиян, ин масъолаи чӣ нагуфтиян. хулас бо худотон маълумоти пира рақамҳои 16 занг занед. 335 000 сомонӣ бо муомилаи фасонам карда мешавад. агар аз номи ютуб канали Саудо ТВ занг занед бача азиз. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. ана боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар дуюм ошёнаи 42 метри квадрата, шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур қарор дорад ки бо нархи 265 000 сомон фурӯхта мешавад. хона дар ноҳияи Шоҳмансур 9 километр, тарафҳои 3 сотихаҳо мега дар дуюм ошёна срочна фурӯхта мешавад. ҳама шароитҳо ҳастае, 100% медоред зиндагӣ мекунед. касоне ки мехоҳад дар WhatsApp мон 45 ҳозир занг бизанед, бо маълумоти пираша метем. мақсад бо камбеш муомилаи созам карда мешавад дӯстон азиз. конкретни харидоро инара марамад дуҳуҷрагаи дуюм ошёнаи 42 метри квадратӣ, Шоҳмансур 9 километр, территорияи Душанбеда қарор дорад. маълумоти пира занг зан масъалака бигиред бача азиз. хонаҳоятонро навор кунед бача азиз, видео навор кунед, адресҳоро пира нависонед, ҳуҷҷат дора ё ки надора, мактаб, масҷид, боғча, садик, дигар куҷода ҳаст нестай, ҳамаша нависонед. мақсад бари ҳам тамошобинон мо хушту эълон кунем. ҳуҷҷатҳо мақсад боша набоша ҳатман нависен. мақсад баъзе хонаҳо ҳуҷҷат надора, мегӯяд ки ҳуҷҷат дора. хулос ҳамин адреси аниқа моро бигем бача азиз. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. ана боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 4 этаж 32 метри квадратӣ, ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе, 313 000 сомон нархи квартира. хона қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур 7 километр мега, рӯ ба рӯи автодром. ҳамаи шароитҳоро дора. обсвет ҳастае, постоянияй бо савдо карда мешавад. харидори серёзни занг зана муомилаи созам карда мешавад бача азиз. ина марамад масъалака бигиред иншаллоҳ. 313 000 сом нархи квартира. як чизе қайд мекунем бача азиз ки мақсад ито дар ин таги комментария менависанд ки Саудо ТВ хонаҳо мақсад қиматтара кан нархошон. як гапа мегӯям бачаҳо, аида арзонаш нестай дӯстон, медонен. аида арзонаш боша, агар ман мемонам, не ки чизе ки меёвем, чизе ки ҳастай ҳамин хеле мо арзоноша ҳаракат мекунем меёвем. аида арзонаш дӯстон мақсад нестай. ягон та агар срочна фурӯшӣ роӣ накунанд, агар ин хел камай. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар аввалин этаж 40 метри квадратӣ, ноҳияи Рӯдакӣ, нархш мега 160 000 сомонӣ. адресҳоро гӯш кунед. соколни этаж, мақсад пасти бад нестай, тирезаҳои калон дора, ҳамаи хонаҳош хоб тиреза дора, дару тирезаҳош
часпондагии монтаж падабои кадагии об свет дуюмӣ астай ва канализатсияи шаҳрӣ дора. Ягон мақсад духонага якхонага духонага мақсад бошага бо алиш мекунем боло ягон сума метавонад чӣ азиз. Хулас худотон занг занед, нархша мега ки 160,000 сум хонаҳо падабои тайёра. маълумоти бештарша рақамҳои WhatsApp 7246 ҳози занг занед, боз бигирем бача азиз. Нашод масъала одамои аста мошенникое ки мақсад мегӯянд мо хонатонро мехарем, фирёдтон мекунанд, мақсад ягон сумтон талаб мекунанд, напартем бача азиз. хеле мошенникҳо беҳад бисёршагай, ҳар каса бовар накунед. Мегзарем ба 10-мин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ астае ки якҳуҷрага квартира дар 4 этаж 35 метри квадратӣ 65 микрорайони шаҳри Душанбеда қарор дорад. хоб якхонага открытый лестница мега, хона дар сари роҳи Калон, дар наздики хона мактаб, боғча, бозор, супермаркет астае. ба тамоми гӯшаи канор мақсад Душанбе транспортҳо ҳастанд. хулас хонахарои конкретни дар рақамҳои дастӣ ёки WhatsApp занг занен ёки бинависен, муомилаи суз карда мешавад. 328,000 сум ҳозираша нархи ҳамин хонаро муайян кардиянд. хоб якҳуҷрагаи 35 квадратный метр дар 4 этаж 65 микрорайони шаҳри Душанбе. маълумоти бештар дӯстон худотон мо занг зада аз соҳибхона бигирем бача азиз. лайко рамоне нашод масъала лайко ҳамин рӯза систи кесен камтар чӣ қадар метавонед лайк бизанед, наворо просмотрҳои соз мегиранд, яки шумораи лайко камай бача азиз. ҳамин дастгири шумо ба як дона лайкай, лайкои бепул дастгири бепули шумо мешавад бача азиз. фақат адуши дастгирро фаромӯш накунед. мегзарем ба 11-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки дуҳуҷрага квартира, анаиш не ки гарени арзонай. просто тамошо ахир дамодем арзон ша ки каси тоқи тамошо кард оша бурд кард. дуҳуҷрага квартира дар 4 этаж 38 метри квадратӣ нефтяник шаҳри Душанбе территория нефтяник мега. дукомнарни квартира доми 4 этажа хона дар 4 этаж ремонт мақсад ҳамин хел ҳолат. хона дар нефтяник мега дар лаби роҳ ҷойгир астае. мактаб, садик, супермаркет дар наздикӣ астае. то ҳозираша мақсад хидмот зиндаӣ кесем сураша сум дар корай харидор айниқ бош занг зан муомилаи сӯзам карда мешавад. маълумоти бештар дӯстон занг занед. хоб навор тамом мешавад. чизе ки ёфтем, чизе роӣ кардан ҳамаша мондем, чизе ки хостем ҳаракат кардем навортон кардем. хулас ҳамин қа ёфтем, ҳамин қа роӣ кардан давши набуд ки рекламатон кунем. наворам дар рӯзи хушу шид, фикротон нависонед, навор маъқул шид ёки нашид, чандум лайка мондед намондед, хонаҳотон навор кунем бача азиз. видео навор кароӣ кунен, ҳаракат мекунем биягон пасренги савдо кабутем YouTube, TikTok, Instagram. фақат лайк, подписатсия бача азиз. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp роӣ кунед, реклама ка фурӯшта мегзорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафаре ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонед, навори байдна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед.